депорт шидагӣ бошӣ агар ва ному фамилият ки кушода шидагӣ бошад, ман ҷои кор наёфтам ва ту гуфтаистай ки ман ному фамилияма иваз кардагиам. ҳолатҳое ҳастае ки мефаҳманд. модари ман паспорти СССР дорад. аз замми Тоҷикистон метавонад шаҳрвандии Русияро гирад. Пешаки раҳмат. аз ширкати Шифора афғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷай, барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. мо ба маълумоти ҳамаи шумо як хабари нава мерасонем ва комментарияҳоро мехонему, саволои шуморо ҷавоб мегирем. касое ки агар ба саволошон ҷавоб гирифтагӣ набошанд, дар комментарияи ҳамин видео саволотона як бори дига бинависонед. худо розӣ боша, барномаи оянда ҳамаша ҷавоб мегардонем. дар Сахарова барои бархе аз муҳоҷирон даромадгоҳи иловагӣ боз карда шудааст. бинобар навбатпоиҳои тӯлонӣ дар маркази муҳоҷиратии чандманзураи Сахарова як даромадгоҳи дигар боз шуд, вале он на барои убури ҳамаи муҳоҷирон аст. яъне ки Сахарова ҷои патент гирифтани муҳоҷирон мебошад. аз сабабе ки зиёд очират мешид дар уҷа, боз як даромадгоҳи иловагии дигар боз карда шуд барои муҳоҷирони меҳнатӣ. ба хотири коҳиши навбатпоии муҳоҷироникорӣ дар маркази Сахароваи Москав тасмим гирифта шуд ки даромадгоҳи алоҳида боз карда шавад. феълан он танҳо барои шаҳрвандони кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё фаъол хоҳад буд. ин маънои онро дорад ки хориҷиён аз Арманистон, Беларусия, Қазоқистон ва Қирғизистон метавонанд аз он истифода кунанд. яъне даромадгоҳи иловагие ки боз карда шуд, кадом шаҳрвандо метавонанд? шаҳрвандое ки мо давлатҳоша номбар кардем, шаҳрвандои ҳамин кишварҳо метавонанд ки аз даромадгоҳи нави иловагӣ истифода кунанд. ва гуфта мешавад ки даромадгоҳи иловагӣ кору фаъолияти худша шурӯъ карда аз 19 феврал алакай оғоз кардагиай ва шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд ки навбатпоиҳошона камтар кунанд ва тезтара коруборшона буд кунанд. яъне ки агар як даромадгоҳи иловагии дигар боз кардан, ин маънои ура дорад ки чандин шаҳрвандои кишварҳое ки мо ном гирифтем аз ӯ даромадгоҳҳо истифода мекунанд ва дигар шаҳрвандое ки дар очират меистоданд, очиратшон камтар мешавад. ассалому алайкум ба ҳама. чӣ хеле ки медонед, мо конкурс дорем ва конкурси мо то ҳол идома дорад. дар конкурси мо ҳамагӣ 850 дона билет мебошад ва нархи як билет 250 рубла дар бар мегирад. ҳамагӣ 26 дона приз дорад конкурси мо. 5 та конверти 200 доллара, 10 та конверти 100 доллара ва 10 та конверти 1000 сомонаву 1 та телефон. конвертҳои пулӣ ҳамашон тайёранд. ҳар як ғолибе ки муайян мешавад, мо конвертҳои пулиро хидмон бурда дар дасташ меспорем. барои харидорӣ кардани билет метавонед ки дар ин ҳамин рақамҳои Сбербанк 250 рубл партоен ва чектона дар рақамҳои WhatsApp қатъи ному фамилиятон роӣ кунед. картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нафароне ки агар ғолиб шаванд дар Россия қарор дошта бошанд, пула дар карташ мепартоем. ба 250 рубл метавонӣ соҳиби приз бошад. бахта бисанҷ. муваффақият шумо дорад. Нуриддин Муҳиддинзода нависонда: салом алайкум ака, ҳам як штраф дошта бошӣ, вақти хона рафтан депорт мекунанд, ака илтимос ҷавоб де. агар як дона штраф дошта бошӣ, не бародари азиз, депортат намекунанд. Саид нависонда: салом алайкум Сорбон бародар, як савол доштам. мара 3 запрет кара буданд. ма Тоҷикистон рафтам, ном фамилияма Алиш кардам ва обратно Россия омадам. ҳоло патент ҳамиҷа дорам, сроки запретам бучид. ҳоло метавонам паспортамро супорам? агар супорам, баъд намефаҳманд. яъне ки депорт шидагӣ бошӣ агар ва ному фамилият ки кушода шидагӣ боша, ту наметавонӣ ки мақсад ба ному фамилияе ки депортш кардагиан ҳуҷҷатҳои худта пешниҳод кунӣ. ва ту гуфтаистай ки ман ному фамилияма иваз кардагиам ва ба ному фамилияи иваз кардат агар бугӯй ҳуҷҷат месупорам,
ҳолатҳое ҳастае ки мефаҳманд. Кадом ҳолатҳо? Мисол мегирем, агар ту ба ному фамилияи пештарат рафта патент споридагӣ ё ягон ҷои дига ягон ҳуҷҷат споридагӣ, дар уҷа чеҳрата сканер кардагиян ва отпечатки палси гирифтагиян ва ба ному фамилияи навад рафти ту боз аз сари нав отпечатки спориди рута ки сканер кардан, аллакай маълум мешавад ки ту ҳамун шахсияте ҳастӣ ки Федератсияи Россия тура як вақт депорт кардагӣ буд. Муаттара нависонда: салом ака, аз аэропорт работа гуфта гузарӣ, патент накунӣ. Агар дар вақти Тоҷикистон рафтан депорт мекунанд, пешакӣ раҳмат. Агар ки кам бестӣ, мисол мегирем, мигратсиони картаи работа мераи Россия 40 рӯзу 50 рӯз мести, обрат наомаданӣ мешай ва дар аэропорт тура мепурсанд ки патента бите ва ту мегӯӣ ки ман ҷои кор наёфтам, мисол обрат нарафтаистам. Вале агар мигратсиони карта работа бошад тӯли 7 моҳ 8 моҳ ту бигардида уҷа кор кунӣ ва дар вақти омадан агар ки пурсанд, депортат мекунанд. Баъзе ҳолатҳое ҳастае ки дар ҳамун таможнира гузаштан намепурсанд мигратсиони карта ва мисол ё ки патент дигар чизоро намепурсанд. Вале баъзе ҳолатҳое ҳастае ки рейд рафтаистае, ҳамаи ҳуҷҷатота тафтиш мекунанд, мепурсанд. Мегафон лайф нависонда: ака як моҳ шид Россия омадан, ма баъди як моҳ патент спорӣ рафтем, меган 10 000 штраф мекунанд. Ҳамин штраф административни меша ё не административни нашава? Агар и пул яъне 10 000 куҷо мерава? Бале, административни правонарушение мешава. И ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Федератсияи Россия мешавад, дар муддати 30 шабонарӯз бояд вай патенти худша дастрас кунад. Агар зиёда аз 30 шабонарӯз кишид, ҷарима пардохт мекунад ва баъд барои бори дуюм ҳуҷҷат пешниҳод кардан ҳуқуқ пайдо мекунад. Кулоб нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ма Нарзулло, модари ман паспорти СССР дорад. Аз замми Тоҷикистон метавонад шаҳрвандии Русияро гирад? Пешакӣ раҳмат. Тақрибан як моҳ ё якни моҳ пеш ҳамин хеле ҳолат шид ки аз посольствои Россия дар шаҳри Душанбе ҳуҷҷатҳоро қабул карданд ва пешниҳод мекарданд барои гирифтани шаҳрвандӣ, ариза менависонданд, қабул мекарданд. Вале айни ҳол ҳамин иқдом идома дорад, қабул мекунанд ё ки намекунанд, иша намедонам бародари азиз. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.